ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи иттилоотии ахбор аст ин лаҳза мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. Дар студия Умед Мирадизода. истиқлоли давлатӣ дастоварди бузург ва муқаддастарин неъмат барои мардуми пуршарафи тоҷик аст. рушди пешрафти тамоми самтҳои хоҷагии халқи мамлакат аз поидории сулҳу субот ва ваҳдати комили кишвар буда ин неъмати бебаҳо ҳамчун ганҷина аз ҷониби сокинон ҳифз мегардад. гузориш дар ин хусус. истиқлол заминаи рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа, кафили оромию осудагӣ ва омили муттаҳидиву ҳамбастагӣ. Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамчун давлати соҳиби ихтиёру демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ дар асоси муқаррароти конститутсия ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ гардида мавқеи намоёнро касб кард. сентябри соли 1991 ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти давлатиро ба даст овард. Дар марҳилаи ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои бузурги иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ ноил гашт. Ин пеш аз ҳама кишвари мо аз бунбаҳси коммуникатсионӣ раҳо ёфт. Дар ин 34 соли ба даст овардани истиқлолияти давлатии кишвар мо дар соҳаи маориф, дар соҳаи фарҳанг ба дастовардҳои бузург ноил гардем. рушди иқтисодии кишвари мо дар минтақа ва ҳатто дар ҷаҳон яке аз баландтаринҳо мебошад ва дар ин ҷо саҳми ҳукумати кишвар ва шахсан саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон бузург аст, чунки иқтисодиёти мустаҳкам замина ва пуштибони асосии рушду инкишофи истиқлолияти мо мебошад. рушди бесобиқаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ рост меояд. имрӯз агар мо дар офияти оромӣ ва амну суботу комил умр ба сар мебарем, ин ҳама аз баракати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. истиқлоли давлатӣ гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорист. 34 сол мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демократӣ гомҳои устувор мегузорад ва халқи тоҷик дар партави сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил мегардад. бо шарофати истиқлолият дар арсаи ҷаҳон мартабаи Тоҷикистон пайваста боло рафта, ташаббусҳои кишвари моро ба хотири амнияти мардуми сайёра дар сатҳи байналмилалӣ мепазиранд. дастоварди бузургтарини Тоҷикистон тӯли ин солҳо барқарор намудани сулҳу суботи комил ва ваҳдати поидории миллӣ, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими худшиносиву худогоҳӣ, болоравии ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ аст, ки маҳз бо шарофати хиради азалии мардуми соҳиби маърифату фарҳангдӯсти тоҷик ва роҳбари оқилу фарзона пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон муяссар гардид. чӣ дар соҳаи иҷтимоиёт, чӣ дар соҳаи иқтисодиёт, чӣ дар соҳаи сиёсат, чӣ дар соҳаи амният мо дорем, ин пеш аз ҳама саҳми пешвои миллат аст, ки яке аз сиёсатмадорони сатҳи ҷаҳонӣ шинохта шудааст, дурбинии сиёсӣ доранд ва ин таҷрибаи сиёсиашонро баҳри гулгулшукуфоии кишвари мо татбиқ карда истоданд ва пайваста татбиқ доранд. яъне дар мустаҳкам шудани пояҳои истиқлолияти кишвари мо саҳми пешвои миллат беназир аст ва беҳуда нест, ки ин унвони баланди пешвои миллат ба асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дода шудааст. дар замоне ки бархурди тамаддунҳо ва дигаргуншавии фарҳангҳо ба сурат ҷараён дорад, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва пойдору бегазан нигоҳ доштани ин неъмати бузурги муқаддас вазифаи ҷонии ҳар як шаҳрванди мамлакат арзёбишуда масъулияти бештарро тақозо мекунад. мо бояд ҳамеша аз истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ, ки аз ҷумлаи муқаддасоти оромии миллати тоҷик мебошанд, шукрона карда инро чун арзиши бебаҳо ҳифз намоем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми омӯзгор баланд мегардад. бобати ин лоиҳаи қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст. шаҳри ҳамкорони санаи 20 ки ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти худро ба даст овард, дар як давраи хеле вазнин истиқлолият ба даст овардем ва дар ҳамон рӯзҳо ҷумҳурии Тоҷикистон ба буҳрони ҳам иқтисодӣ, ҳам сиёсӣ ва ҳам иҷтимоӣ гирифтор шуда буд. аз ҳамин хотир дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто омӯзгорон маош намегирифтанд.
این گفته‌ها شاید برای آنهایی که اکنون به ویه رسیدند و زاده سالهای صاحب اختیاری‌اند افسانه باشد، اما برای نسل کلانسال‌تر و آگاه از این واقعه‌ها حقیقت زندگی است. درست است که امروز برای فرد علاقه مالی تاریخ است، تاریخی که رد نشونده است و چون آینه روشن. در سالهای اول صاحب استقلالی وضع مکتب و معارف در کشور و قدر و منزلت آموزگار و دستگیری آنها شکل و شیوه خاصه گرفت، چون رهبر دولت محترم امامعلی رحمان در سیاست خود رشد ساحه علم و معارف را از سمت‌های افضلیتناک عنوان کرد و برای پیشرفت آن تمام چاره‌های مشخص را روی دست گرفتند. در این زمینه قبول برنامه و استراتژی‌های رشد ساحه از سمت‌های دیگر بود که عملی شوی آنها مرحله به مرحله تامین گردید و امروز ساحه معارف در کشور به سابقه رشد دارد. سال تا سال بلند گردیدن معاش کارمندان ساحه، برخوردار شدن آموزگاران از امکانات‌های حکومتی کشور، تامین آنها با خانه‌های استقامتی و امثال به این از توجه خاصه رهبر دولت محترم امامعلی رحمان دانسته می‌شود. پیشوای معظم ملت پرزیدنت محترم ما محترم جناب عالی امامعلی رحمان بهر پیوسته بلند برداشتن مقام و منزلت آبروی آموزگاران از منبر بلند سخنرانی میکنند و در برابر آن همه ساله معاش آموزگاران از 30 تا 40% بلند شده است. ما از پیام 26 دکتر سال 2024 آگاه هستیم که از 1 سپتامبر سال 2025 یعنی از سال نو تحصیل معاش آموزگاران به اندازه 30% بلند کرده می شود. البته این یک غمخواری به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان است. با نظر داشت این همه حکومت جمهوری تاجیکستان لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقام آموزگار را برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد نمود که این یک قدم استوار در راه بلند برداشتن نفوذ آموزگار در جامعه دانسته می شود. یعنی این به آن معنی است که توجه بر رشد ساحه مکتب و معارف که اساس پیشرفت دولت دانسته می شود خیلی زیاد است و حکومت کشور پیوسته برای پیشرفت آن دست به کار است. در دوام دوران استقلالیت که ما به دست آوردیم سال از سال سطح زندگی آموزگاران در جمهوری بهتر و بهتر گردید و امروز ما اگر مقایسه کنیم نسبت به سال 1991 که سالهای اولی دوران صاحب استقلالی بود معاش آموزگاران نسبت به همان دوره زیاده از 60 مرتبه بالا رفته است. این البته به واسطه تحت رهبری و غمخواری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان است. دلیل دیگری احترام نسبت آموزگار و تربیت کننده نسل بشر در تاجیکستان این بخشیده شدن یک روز تقویمی است. یعنی گفتن ممکن است که آموزگار همچون تربیت کننده نسل بشر در کشور ما مقامی خاصه دارد و احترام به او مسئولیت بلند شهروندی را طلب می نماید. дастовардҳои рӯзафзуни соҳаи маориф дар вилояти хатлон ва ба маротиб афзоиш ёфтани имтиёзҳо нисбат ба дастгирии омӯзгорон натиҷаи ташаббусҳои доимиву таваҷҷӯҳи ғамхӯронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба аҳли илму маорифи кишвар аст. шаҳри бештарин мавзӯъ дар гузориши Олим Носирзода. рӯзноманигору табиб, меъмору муҳандис, шоиру нависанда, олиму ихтироъкор, ҳунарманду варзишгар, коргару деҳқон ва дар маҷмӯъ аҳли ҷомеа нахуст аз таълиму тарбияи омӯзгор мегузарад. маҳз талошу заҳмати омӯзгор аст ки ҳар яки мо аз илму дониш бархурдор гардида дар ҷодаҳои гуногун ба муваффақиятҳо ноил мегардем. барои ҳар як фард заминаҳои асосии рушд ёфтану мавқеи муносиб дарёфтан дар ҷомеа аз фаъолияти содиқонаи омӯзгор сарчашма мегирад. аз ин рӯ месазад ки дар ҳама маврид ба шахсияти омӯзгор арҷгузорӣ кард. имрӯз дар баробари шаҳру ноҳияҳои гуногуни мамлакат дар минтақаи кӯлоби вилояти хатлон низ омӯзгорон аз имтиёзҳои муфид бархурдоранд. илму маориф дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз соҳаҳои муҳиму афзалиятнок ва 니ҳоди асосии заминагузор барои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дониста мешавад. дар доираи татбиқи ҳадафҳои созанда ба таври мунтазам аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. асоси дастовардҳо ва рушди соҳа ки аз фаъолияти содиқонаву пурмасъулияти омӯзгорон манша мегирад, пайваста ин қишри ҷомеа таҳти таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор доранд. дар натиҷа имрӯз мавқеи омӯзгор дар ҷомеа баланд бардошта шуда давра ба давра имтиёзҳои муфиди пешбинишуда зиёд гардида истодааст. лоиҳаи барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маорифи вилояти хатлон барои солҳои 2022-2027 ва марҳилаи дуюм барои солҳои 2025-2027 қабул шуда давра ба давра татбиқ карда мешавад.
ҳадафи лоиҳаи қарори ҳукумати кишвар барои ҳалли мушкилоти ҷойи нишаст дар муассисаҳои таълимии вилояти хатлон аз байн бурдани биноҳои дар ҳолати садамавӣ қарор доштаи муассисаҳои таълимӣ ва фароҳам намудани шароити мусоиди таҳсил мебошад. طبق معلومات در دایره لایحه مذکور بنیاد 165 بینای مؤسسه تعلیمی برای 53303 جای نشست به مبلغ عمومی 957 میلیون و 850 هزار سامانی پیش بینی شده است. حالا در منطقه کلاب ولایت ختلان 614 مؤسسه تعلیمی فعالیت میکنند که در آنها 321101 نفر خواننده به تحصیل فرا گرفته شده اند. از این شماره 60 مؤسسه تا مکتبی می باشد. آموزگاران با جانبداری از سیاست معارف پرورانه راهبر دولت و شرایط و امکانات معاصر فراهم آورده شده در سوادناکسازی نسل آینده‌ساز کشور سهم نظررس دارند. در ناحیه تیمورملک ولایت ختلان نیز ساحه معارف در حال رشد بوده. کارمندان ساحه به طور دائمی از همه گونه دستگیری و امتیازهای حکومت کشور بهره‌مند می‌گردند. همین است که آموزگاران با هوسمندی بیشتر پی اجرای رسالت کسبی خویش صادقانه و با درک مسئولیت همه‌جانبه کوشش می‌نمایند. این حال در ناحیه تیمورملک 56 مؤسسه تعلیمی ارزی حاصل دارد با فراگیری 15867 نفر خوانندگان و تعلیم و تربیت کاری خوانندگان. 1021 نفر آموزگاران فعالیت می‌کنند که بیشتر آموزگاران با تحصیلات عالی میباشند. از دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان آموزگاران مؤسسه تعلیمی ناحیه تیم برخوردارند. با دستگیری مقامات اجرایی دولتی ناحیه تیمورملک با یک قطار آموزگاران قطعه‌های زمان برای ساختن منزل‌های استقامتی و زمین‌های کارم داده شد که این از ثمره نیکی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان میباشد. پیشرفت و دستاوردهای تمام ساحه‌های خواجگی خلق مملکت از رشد ساحه معارف سرچشمه میگیرد. با این مقصد توجه حکومت مملکت به ساحه علم و معارف و بلند برداشتن موقع آموزگار در جامعه افضلیت دارد. طبق معلومات در 51 مؤسسه تحصیلات عمومی ناحیه بلجوان 675 آموزگار فعالیت می‌نمایند. دستاوردهای روزافزون خوانندگان در آزمون‌های جمهوریوی و المپیادهای فنی نتیجه زحمت و فعالیت آموزگاران محسوب می‌یابد. امسال زیاده از 293 نفر خوانندگان ما در المپیادهای فنی اشتراک نموده. 4 نفر آنها باشد در سطح جمهوری، 1 نفر با مدال طلا و 3 نفر دیگر با مدال برنجی به ناحیه برگشتند که هر یک کدام آنها چه از طرف مقامات اجرایی دولتی ناحیه بلجوان باشد چه از طرف شعبه معارف قدردانی کرده شده و نسبت آموزگاران آنها نیز از طرف مقامات و از طرف شعبه معارف دستگیر کرده شدند. همه این دستاوردهای خوانندگان از نتیجه زحمت شبانه روزی آموزگاران ناحیه بلجوان شباهت می‌دهد که امروز علاقه می‌بینیم که 4 خواننده ما در سطح جمهوری سزاوار جایهای نمایان گردیدند. بلند برداشتن سطح معرفتناکی جامعه، آماده سازی متخصصان در بازار مهنت رقابت‌پذیر، تامین افزایش استحصالات، حفظ فرهنگ و تمدن، ارزش‌گذاری به ارزش‌های ملی، معرفی کشور در سطح بین‌المللی و رسیدن به دیگر نتیجه‌های سازنده به ساحه معارف علاقه‌مندی خاص داشته از فعالیت پرمحصول آموزگاران ابتدا می‌گیرد. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، منطقه کلاب، اخبار. در جامعه تاجیکستان آموزگار راهنمای علم و دانش هدایتگر نسل نورس و جوان احترام و اعتبار دارد. از این رو از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در برابر بهترسازی شرایط کاری تدبیرهای مشخص جهت بلند برداشتن مقام آموزگار در جامعه عملی می شود که باعث خوشحالی و روح بلندی اهل علم و زیایی شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت گردیده است. شرح بیشتر موضوع در این خصوص. مقام و منزلت آموزگار در تشکل فرهنگ نیاگان ما همیشه بزرگ ارزیابی گردیده او را تربیتگر انسان، چراغ راهنما به سوی فردای درخشان، تکانبخش رشد جامعه و سهمگزار رشد نیروی عقلانی نامیدند. در جمهوری تاجیکستان در سالهای صاحب استقلالی مملکت زیر راهبری سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و آموزگار حفظ و حمایت آنها تامین شرایط مادی فضای مساعد کاری توجه خاصه روانه کرده شده است. نقش آموزگار در تعلیم و تربیت نسل نورس و جوان مهم بوده هر نفر را به آموزش، تربیت در روح انسانگرایی و تندرستی، تحکیم ملکه‌های اجتماعی، رشد شخصی تشویق می‌نماید. تهیه لایحه‌های قانون‌های جمهوری تاجیکستان عاید به وارد نمودن علاوه به کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان درباره مقام آموزگار، عاید به وارد نمودن تغییر علاوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف که برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ارسال کرده شد، اهل علم و زیا، آموزگاران از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت نمونه عالی توجه به آموزگار، قدردانی زحمت و تقویت ثمرناک فعالیت در تعلیم و تربیت جامعه ارزیابی می‌نمایند.
қабул шудани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор имконият медиҳад ки мақоми омӯзгор баланд бардошта шавад, шаъну шарафи омӯзгорон ҳифз карда шавад ва ҳамчунин заминаҳои мусоид барои рушди касбият ва ҳамчунин имтиёзҳои бештар барои омӯзгорон фароҳам оварда шавад. соли таҳсилӣ 2024-2025 дар муассисаҳои таълимии вилояти Суғд 37610 нафар омӯзгорон фаъолият доштанд. сол аз сол бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззими миллат ғамхорӣ дар ҳаққи омӯзгорон зиёд мегардад ва ҳамчунин ҳамасола зиёд намудани музди маоши омӯзгорон ин аз яке ғамхориҳои дигари пешвои миллат ба соҳаи маориф ва омӯзгорон мебошад. мақсад аз таҳияи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор ҳифзи шаъну шарафи ӯ, баланд бардоштани мақоми омӯзгор, фароҳам намудани заминаҳои мусоиди рушди касбият ва фаъолият барои омӯзгорон ва пешбинӣ намудани имтиёзҳои бештар ба онҳо мебошад. дар 959 муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд айни замон 578310 нафар хонандагон таълиму тарбия мегиранд ки 566 бинои иншооти соҳа барои таълиму тарбияи хонандагон ва кору фаъолияти пурсамари омӯзгорон маҳз дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат сохта шуданд. ба таъкиди ҳамсӯҳбатони мо фароҳам овардани шароити мусоиди кору фаъолият, имтиёзҳо, беҳтар кардани шароити моддӣ ба воситаи баланд бардоштани музди маош, қарзҳои бо фоизи кам ва дигар дастгириҳо ба омӯзгорон азми мутахассисони ҷавонро барои кору фаъолият дар муассисаҳои таълимӣ бештар намудааст. пешниҳод шудани лоиҳаи қонун дар бораи баланд бардоштани мақоми омӯзгор дар ҷомеа аҳли омӯзгорони муассисаҳои таълимию томактабии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро рӯҳбаланд намуд. ин тадбир шаҳодат аз он медиҳад ки таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, хосатан пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба омӯзгор ҳамчун тарбиятгари ҷомеа калон аст. таваҷҷӯҳ ба соҳаи маориф, фароҳам овардани шароити кору фаъолият аст ки ҳамасола наздик 1000 нафар мутахассисони ҷавон, хатмкардагони донишгоҳҳои олии кишвар дар муассисаҳои таълимии вилоят бо ҷойи кор таъмин мешаванд. боварӣ дорем ки ин дастгирию ғамхории омӯзгоронро барои анҷоми рисолати касбӣ, фаъолияти содиқона дар таълиму тарбияи фарзандон ҳидоят менамояд. имрӯз ҳар шаҳрванд, мутахассисон, шахси бароманду соҳибдониш маҳз аз самари заҳмати омӯзгор мақому манзилати волоро соҳиб аст. таҳияи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор, пешниҳоди имтиёзҳо, дастгирии омӯзгорон, ғамхорӣ, таваҷҷӯҳи навбатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баёнгари он аст ки бо қабули қонун дар оянда заминаҳои кору фаъолият беҳтар, мақому ҷойгоҳи омӯзгор дар ҷомеа боз ҳам баланд ва насли наврасу ҷавон дорои донишу ҷаҳонбинии васеъ, меҳандӯст тарбия меёбанд ки таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ, рушди соҳаҳои мамлакатро бо донишу хиради воло таъмин месозанд. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Истарафшан корҳои ободониву созандагӣ вусъат дорад. То имрӯз беш аз 70% иншооти ба нақша гирифта шуда, таъмиру тармими куллӣ, бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. гузориш дар ин хусус. имрӯз беш аз 3 километр роҳи байни ноҳиявии шаҳри Истаравшану ноҳияи Деваштич мунфарши асосӣ гардида истодааст. бунёди роҳи муосир таҳти tashabbusҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшану ноҳияи Деваштич ва маблағгузориҳои сокинони эҳсонкор, соҳибкорони маҳаллӣ ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун кардаи деҳаи Қалачаи Калони ҷамоати деҳоти Қалачаи Калони шаҳри Истаравшан ва деҳаи Далёни поёни ҷамоати деҳоти Далёни ноҳияи Деваштич амалӣ мешавад. дар маъракаи ободгаронаи мунфаршкунӣ техникаҳои муосири роҳсозӣ вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Истаравшан ҷалб гардида роҳи мазкур тибқи меъёрҳои муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи шаҳрсозӣ бунёд гардида истодааст. тавре қайд гардид дарозии роҳ байни ду деҳаи пайвасткунандаи шаҳри Истаравшану ноҳияи Деваштич зиёда аз 12 километрро ташкил дода, паҳноии он 5 метрро дар бар мегирад. айни замон дар роҳи Истаравшан осоишгоҳи уротипаки 7 километру 100 метрро дар бар мегирад. از کیلومتر 300 تا کیلومتر 600 کارهای منفرش‌کنی تعمیر اساسی گذرانده شده ایستاده است. ما خرسند از آن هستیم که این راه مذکور سالهای طولانی تعمیر اساسی ندیده بود. من امروز
хушбахтона таъмири асосӣ гузашта истодааст. ҷиҳати мунфарши асосӣ гардонидани роҳи аҳамияти ҷумҳурӣ доштаи байни шаҳри Истаравшану ноҳияи Деваштеҷ асфалти хушсифати ватанӣ истифода гардида дар ин ҷода беш аз 1 млн 532 000 сомоне харҷ гардидааст. Сокинону соҳибкорон ва ашхоси саховатпешаи ин ду диёри соҳибиродаву ободкор амали мазкурро таърихӣ ва фаромӯшнашаванда номида мин баъд низ ҷиҳати ободу назаррабо гардидани зодгоҳи хеш ташаббусҳои нав ба навро амалӣ месозанд. тавре бошандагони ин мавзеъ изҳор доштанд, роҳ қаблан ноҳамвору мушкилгузар буда вақти бисёри рафту омад сарф мешуд. Бо асфалтпӯш гардидани роҳ мушкилоти ҷойдоштаи аҳолии ҷамоати деҳоти қалачаи Калону деҳаи Далёни Поён хотима ёфт. Иҷрои корҳои созандагӣ ва ободкорӣ дар ин минтақа бо мақсади беҳтар намудани шароити зиндагии осоиштаи мардум ва рушди минбаъдаи иқтисоди кишвар анҷом дода мешавад. Гузашта аз ин, ободу зебо ва хӯрамгардонии як гӯшаи ватан қарзи ҳар як шахси меҳанпараст ба шумор рафта, на танҳо инфрасохтори маҳаллиро беҳтар месозад, балки нишонаи ибрат ба наслҳои оянда низ ба шумор меравад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, Ахбор. вусъати корҳои сӯзандагӣ дар ноҳияи Ёвон ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ. Дар деҳаи Меҳрободи ноҳияи Ёвон дар доираи тадбирҳои ободонӣ, майдонча ва толори муосири варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Корҳои сӯзандагӣ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар муҳлати муқаррар гардида бо сифати хуб анҷом дода шуд. Гузориш дар ин хусус. дар доираи тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳури Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон низ тадбирҳои созандагию ободонӣ вусъат доранд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ва саҳми соҳибкорони ватанӣ дар навбати аввал инфрасохтори маҳал мукаммал гардонида шуда сатҳи зиндагии сокинон беҳтар мегардад. дар доираи нақшачорабиниҳои созандагӣ дар деҳаи меҳроботи ҷамоати деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейнови ноҳияи Ёвон майдонча ва толори муосири варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. дар расми ифтитоҳи ин иншооти варзишӣ роҳбарияти вилояти Хатлон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон, сокинон ва варзишгарону мураббиён иштирок намуданд. масъулин иқдоми мазкурро дар заминаи омодагиҳо ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ шоёни таҳсин арзёбӣ намуданд. ба хотири рушди соҳаи варзиш дар деҳаи Меҳробод як толори варзишӣ бо дастгирии саҳми маҳал ва бо дастгирии тамоми ҷавонони деҳаи Меҳробод сохта ба истифода шуд. мо ба мақсаде ки ин толори варзиширо кушода кардем ки ба хотире ки ҷавонон аз роҳҳои номатлуб даст кашида ба сӯи варзиш шитобанд ва мақсади асосии ҷавонон ин аст ки барои ободии ватан ва рушди варзиш ва ба хотири 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. толори варзишӣ бо шароити муосири машқу тамрин мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар он ҷавонону наврасони деҳаи Меҳробод метавонанд тибқи реҷаи муайян ба навъҳои гуногуни варзиш аз ҷумла гӯштини милӣ, гӯштингирӣ, гӯштини намуди ҷудо, вазнбардорӣ ва варзиши сабук машғул шаванд. ҳамчунин имкон фароҳам шудааст ки минбаъд дар майдончаи варзишӣ ва толори варзишӣ мусобиқаҳои гуногун гузаронида шаванд. зебоу назаррабо гардидани кӯчаву маҳал ва ҳиссаи муносиб гузоштан дар корҳои ободонӣ аз ҷумлаи хислатҳои неки ҳамидаи инсонӣ ба ҳисоб меравад. соҳибкорон ва шахсони эҳсонкори ноҳия бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ дар пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ саҳми хешро мегузоранд. дар деҳаи мазкур бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ чунин тадбирҳои созандагӣ идома дошта, роҳҳои маҳаллӣ асфалтпӯшу чароғон карда мешавад. инчунин дар 14 нуқта аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ ва марказҳои саломатӣ хатти оби тозаи ошомиданӣ кашида шудааст. нақша аст ки раванди корҳои созандагӣ дар ин гӯшаи зебоманзари диёр дар оянда низ идома ёфта, марҳила ба марҳила сатҳу сифати зиндагии сокинон беҳтар карда мешавад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбати барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, бо телевизиони Тоҷикистон бимонед. бо Сбербанк пул аз Русия метавонад дар якчанд сония интиқол дода шавад.
ҳатто агар байни шумо ҳазорҳо километр бошад. акнун маблағро ба Тоҷикистон интиқол диҳед. зуд ва бекомиссия тавассути барномаи мобилии Сбербанк онлайн. Амбрагут балғамро тунук карда ба осонӣ аз шуш мебарорад. роҳҳои нафас ва шушро тоза мекунад. таъсири зидди уфунӣ дорад. масъулияти баданро баланд мекунад. амбрагут шуморо на танҳо аз суфа, балки аз шубҳаву гумонҳои бад низ наҷот медиҳад. амброгут зиндагӣ бидуни сулфа зебост. сумкаи мактабӣ 77 сомонӣ аз ярмаркаи мактабӣ дар Гелос. аз 1 то 15 август тахфифи 10% дар Гелос. костюм двойка аз 255 сомонӣ, пойафзол аз 134 сомонӣ, блузка аз 98 сомонӣ. ин гуна сифати хубро бо нархҳои дастрас танҳо дар Гелос меёбӣ. дар хотир дор, аз 1 то 15 август суроғаи мо рӯбарӯи Садбар. Ролтанинов с огоньком